ҳамидиёни азиз, салому алайкум. Қарор дорем дар ноҳияи Ёвон, дар Оли Совет, маҳаллаи Оли Совет гуфтани ҷо. Ин дарёе ки мебинед, ин Ёвон сув будааст, аз дарёи Вахш меомадааст. ҷудо шуда ба гумонам канал хат ин тараф мепартоям. ва мо омадем интихоб кунем қитъаи замин барои писта, 2-3 гектар писта кардан. анам баландиҳоро мебинед, анам баландиҳоро худо хоҳад мо интихоб мекунем, дарахти писта мешинонем. Анин баландиҳо қати як ҷоя 1-2 гектар пистазор мекунем. маслиҳат шуд, хел худо хоҳад инҷа ободӣ мекунем, чунки дина ман дар Турсузода қарор доштам. мавизошон аллакай фурӯхтиян, мавизҳои аввалтар нест, аллакай 100 сомонӣ фурӯхтиян. яъне ки мо бояд ба хушкмева гузарем. мисол аз хушкмева тайёр кардани ҳар намуд шириниҳо гузарем, аз хурмо, аз анҷир упаковка карда, борҷомоҳӣ ба зеб карда бояд ва хоҷароӣ кунем, чунки тармева дигар мо бурда ба хориҷ тен шуд. бораи ҳамин пистазору бодомзору чормағзору ангурҳои мавизӣ ин чизҳои актуалӣ шуда истодааст, муҳим шуда истодааст дар Тоҷикистон. ва мо бояд Тоҷикистонро аз ҷиҳати хушмева ба як мамлакати саноатии хушмеваӣ табдил кунем, ки хушмеваҳои мо ба хориҷи кишвар раванду сертификатҳои байналмилалӣ гирему хушмеваҳои мо бо Европа Америка равад. ҳамидиёрон азиз, ман ҳама кӯшишу ҳаракатҳоямро ба ҳамин сарф карда истодам, ки мо ба ҳамин як давлати хушмевакунанда сахт мубаддал шавем. то зинда ҳастам ҳамин корро мекунам. хай ва он тарафаш баъди сари мо дигарҳо медонанд. ҳамидиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. дер накунед, ниҳолҳои пистаро, бодомро, чормағзро сари вақт заказ кунед, ки ман 1 ҳафта 2 ҳафта мондааст барои заказ кардани ҳамин меваҳо.